дар ҷомеаи муосир кор бо технология яке аз талаботи муҳим арзёбӣ мешавад, зеро замони муосирро бидуни истифодаи технология наметавон тасаввур кард. бо таваҷҷӯҳи пайвастаи ҳукумати кишвар имрӯзҳо муассисаҳои таълимӣ бо технологияи замонавӣ муҷаҳҳазанд. мо кӯшиш карда истодем ки озмоишгоҳҳои замонавиро дар ин самт омода намоем. аллакай дар донишгоҳ якчанд озмоишгоҳҳои замонавӣ дастрас кардаем. ба мисоли озмоишгоҳ барои амнияти иттилоотӣ, озмоишгоҳ барои муҳандисии компютерӣ, муҳандисии барномавӣ ва дигар озмоишгоҳҳо, ки имрӯз мо шоҳиди он будем ки донишҷӯён бо онҳо кор мекунанд. ва дар баробари ин дастрас кардани адабиётҳои навин ҳам аҳамияти хеле калон дорад. дар баробари адабиётҳои аслӣ боз адабиётҳои электронӣ ҳам истифода бурда мешаванд, ки ин талаботи имрӯза системаи таълимот мебошад. мо донишҷӯён дар факултети технология ва инноватсия таҳсил мекунем. дар он таҷҳизотҳои навин васл карда шудааст, ки мо метавонем маълумотҳоро дақиқ ва хуб дастрас кунем. мо метавонем вазифаҳое ки аз тарафи муаллим ба мо супориш карда мешавад, онро мо аз интернет дастрас кунем. дар ин партав ҷавонон ҳамеша аз технология бархурдоранд. онҳо метавонанд корҳои худро тавассути компютер ва интернет ба анҷом расонанд, дарсро бо компютер иҷро намоянд, маълумоти аз адабиёт дастнорасро аз сомонаҳои гуногуни интернетӣ дастрас кунанд ва тавассути шабакаҳои гуногуни иҷтимоии интернет дӯстону шиносони зиёд пайдо намуда бо онҳо дар иртибот бошанд. аммо ҳамаи ин ба он хотир нигаронида нашудааст, ки вақти худро беҳуда ва бемақсад ба компютер, ба бозиҳои компютерӣ, интернет, шабакаҳои зиёди иҷтимоӣ ва амсоли ин сарф кунем. дар бисёр мавридҳо мо мебинем ки технологияи иттилоотӣ коммуникатсионӣ ки ҳастанд мақсаднок истифода бурда намешаванд. яъне ки ҳамаи он технологие ки ворид мешавад, аслан бинем қисми зиёди онҳо барои дилхушии ҷавонон, қисми зиёди онҳо барои ҳар гуна бозиҳо вақти зиёд сарф мешавад барои он. ҷавонон бештар бояд такя кунанд ба он сомонаҳо, сайту манбаъҳои иттилоотие ки дар рушди касбияти онҳо ягон чӣ бахшида метавонанд. ҳамеша бояд дар хотир дошт, ки ҳар кашфиёте ки аз ҷониби инсоният ба даст меояд, мақсаду ҳадафи ягонааш ба хотири беҳбудӣ ва пешрафти ҳаёти инсоният аст, на бо кашфиёт мушкил кардани рӯзгори одамон. ҳоло қиёс кунем дилхоҳ амалеро, ки тавассути барномаҳои компютерӣ як нафар дар вақти кам ва ба осонӣ ба иҷро мерасонад, пештар, яъне то замони кашфи компютер ва ихтирои навъҳои муосири он чӣ қадар одам, вақт, заҳмат ва дигар ашёҳои лозима истифода мешуданд. ҳамин аст омӯзиши илм ва пешрафти технология. мо ҳар чӣ бештар бояд донишҷӯёнро ҷалб кунем ба асқит кардани технологияи навин, чӣ дар самти барномасозӣ бошад, чӣ дар сатҳи мисол мегирем техникӣ бошад, мо онҳоро ҷалб кунем ба асқит намудани онҳо. ҳар чӣ қадар вай агар технология мафҳум ва моҳияти истифодашавандагии онро, татбиқи онро дар ҳаёти реалӣ, дар истеҳсолот, дар ҷамъият донад, яъне ки самараи он технологияҳо бояд дар ҷамъият дида шавад. барои ҳамин бисёртар ҳозир мо кӯшиш карда истодем, ки татбиқи амалӣ ё ин ки реалии он технология ки имрӯз мо дастрас кардем дар истеҳсолот нишон дода тавонем. дар коркарди маҳсулотҳои саноати хӯрока чӣ хел татбиқ карда мешавад, чӣ хел мо сарфи меҳнат мекунем, чӣ қадар самаранокӣ зиёд мешавад, чӣ қадар мешавад. ҳама ина моҳиятан мо гуфта дода тавонем бояд ба донишҷӯ ва дар амал ҳам нишон дода тавонем. дар он ҳолат донишҷӯ метавонад ки ба истифодаи самараноки ҳамин технологияи иттилоотӣ майл кунаду аз мисол мегирем истифодабарии бефоида ё ин ки бемақсадӣ даст кашад. барои ҳар як инсон, аз ҷумла барои ҳар як ҷавон муҳим аст, ки бо барномаҳои компютерӣ кор карда тавонад компютерро на барҳадар, балки ҳадафманду босамар истифода барад. хушбахтона имрӯз аксарияти ҷавонон хуб дарк мекунанд, ки компютерро чӣ гуна истифода баранд. бар замми ин онҳо зидди онанд, ки технология нодуруст ва бемақсад истифода шавад. баъзе ҷавонҳое ҳастанд, ки дар берун дар кӯча ба сайтҳои махсус медаранд, сайтҳое ки унҷо дар кор нестанд истифода мебаранд. метавонанд аз сайтҳои даркорӣ истифода баранд. одноклассник ва як вақти зиёдатиро талаб мекунад, ки ин барои худи мо ҷавонон залали бисёреро меорад. вақти беҳудаи худро мо дар он ҷо сарф мекунем. дар баъзе оилаҳое ҳастанд, ки кӯдаконашонро нигоҳ накарда дар берун мегарданд, онҳоро метавонанд фармоишҳое диҳанд, ки рафта дар курсҳои махсус хонда маълумотҳои хубро дастрас кунанд.
мо аз интернет метавонем ки иттилоот барои дарсҳои иловагии худро гирифта метавонем ва инчунин метавонем ки савияи дониши худро баланд намоем. Ба ҳамсолони худам ки вақти худро беҳуда сарф мекунанд дар шабакаҳое ки аслан ба мулозим нестанд, даромада онҷо вақти худро беҳуда сарф мекунанд. Вақтҳое ки мо дорем онҳоро ғанимат дониста мо бояд ҳарчи бисёртар дар бораи дониши худ, дар бораи мактаби худ, дар бораи ояндаи худ фикр карда, дар бораи оилаи худ фикр карда ки пагоҳ ояндаи мо чӣ мешавад, дониши мо чӣ мешавад ва чӣ гуна мо дар донишгоҳҳо таҳсил мекунем. Инҳоро мо бояд пеш аз ҳама фикр кунем, баъд амал намоем. ин аз он шаҳодат медиҳад ки ҷавонон ҳисси баланди масъулиятшиносӣ доранд ва бо амалҳои шоиставу дурандешонаи худ ғамхориҳои давлату ҳукуматро қадршиносӣ мекунанд ва дар пешрафти ҷомеа саҳми муносиб мегузоранд.